Салом, бинандаи арҷманд. Аз студияи марказии Радиои Озодӣ ман Абдулло Ашуров шуморо бо тозатарин хабарҳои Тоҷикистону ҷаҳон ошно мекунам. Имрӯз 3 октябр аст. Таваҷҷӯҳ кунед ба сархати мавзӯъҳои барнома. Ҳомии ҳуқуқи муҳоҷирон Каромат Шарипов зимни ҷаласаи сарони Иттиҳоди давлатҳои мустақил дар Душанбе аз Владимир Путин кӯмак хостааст. Сокинони баъзе аз деҳоти канори Душанбе мегӯянд, дар як шабонарӯз ҳамагӣ 7 соат барқ мегиранд, вале зоҳиран ба ин ҳолат омодаанд. Хаки мо ҳамин чизе ки свет набоша, об намешавад. Глубини насоса. Бозгашт ба асли хеш. Дар Тоҷикистон таътилҳои тирамоҳӣ ва баҳориро ба хонандагон бозгардониданд. 2 моҳ мехонанд, як ҳафта дам мегирифтанд, бо 2 моҳ дига мехонанд, як ҳафта дам мегирифтанд. Ана ин беҳтар аст ҳам барои муаллим, ҳам барои хонанда. Додгоҳи шаҳри Хуҷанд як масъули ширкати билетфурӯширо бо ҷурми фиреби муштариён ва аз худ кардани пули онҳо айбдор донист ва 10 000 сомонӣ ҷарима баст. Бахтиёр Ғаниев, хазинадори ширкати Орион Трейдинг, инчунин 2 сол аз ҳаққи кор дар ин вазифа маҳрум шудааст. Маъмурони додситонӣ Бахтиёр Ғаниевро моҳи сентябри имсол дар пайи шикояти 2 нафар боздошт карданд. Муштариҳо шикоят карданд, ки Ғаниев ба онҳо билети ҳавопаймоии хатсайри Москав Хуҷандро, ки 3000 сомонӣ нарх дошт, худсарона аз 3200 то 3480 сомонӣ фурӯхтааст. Ғуфрон Ғаниев, падари Бахтиёр Ғаниев, ба Радиои Озодӣ гуфт, ки писараш аз камтаҷрибагӣ ба камбуд роҳ додааст, акнун ба кори дигар машғул мешавад ва эҳтимол худаш ҳам ба муҳоҷирати корӣ ба Русия биравад. Каромат Шарипов, раиси ҷунбиши муҳоҷирони кории тоҷик, ки соли гузашта аз Русия ба Тоҷикистон ихроҷ шудааст, аз Владимир Путин дар ҳалли қазияаш кӯмак хостааст. Ӯ ҳафтаи гузашта дар ҷаласаи сарони кишварҳои узви Иттиҳоди давлатҳои мустақил номаи шикоятии худро ба Сергей Лебедев, раҳбари иҷроияи ин иттиҳод, супурда, аз ӯ хостааст арзашро ба Путин расонад. Ҳамкори мо Мирзонаби Холиқзод дар шаҳри Душанбе бо Каромат Шарипов ҳамсӯҳбат шуда, аз ӯ пурсид, дар номаи шикоятияш аз Владимир Путин чӣ хостааст. Ман ягона хостам аз он ки чун чизе ки ман навиштам, он чизе ки муроҷиат кардам, он чизе ки дар судҳои Русия поймол шуданд, судҳои Русия харида шуданд, ман мехоҳам бо ёрдами шумо ба Путин расонам, ба президенти Русия расонам. Ин чӣ бесоҳибӣ, ин чӣ беқудратии инсон аст? Чунки ман ҳеҷ вақт шаҳрванди Тоҷикистон ҳам набудам ва 2 шаҳрвандиам ман ҳам надоштам. Чаро ин корро кардед? Шумо дар ҳамин аризатон мушаххас нависед, ки аз тариқи Лебедев ба Путин расонад? Албатта ҳаст, ман ба шумо месупорам, ин ҳаст, албатта ки ба Путин расонда шавад. Дар ин ариза ҳаст, дар ин ариза, дар аризаи дигар ман пеш аз ин пешниҳод будам бо дигар соҳаҳои давлатӣ, ки мо бо Путин, ҳатто ба вазири мудофиа, ба Шойгу аз номи дигар шахс ман навиштагиам. Ҳатто агар фамилияи Каромат шавад, дар роҳ дар онда парфта мешавад, дар қисмҳои боло. Аз дигар шахс ба номи як зан навиштам. Вақте шумо мактубро мекушед, онҷо Каромат Шарипов аст. Дар қисми болои Каромат Шариф нест. Дар онҷо як Мастура Махмадиева. Чунин аст мактубу. Худо дастгир шавад. Ба онҳо дуруст аст, ташаккур. Ҳозир масъалаи баҳстон дар судҳо дар чӣ вазъ? Судҳое ки имрӯз дар Русия ҳастанд, як суд ба Верховный боло рафт, ҳатто назарам нанамуданд, накушодану ба эътиборам нагирифтанд, монданд ки депортатсияи Каромат Шарипов дуруст аст. Дуюмаш ки ин судҳое ки дар Тоҷикистон, ин 5 суд шуд. Як суд дар ҳолати будани гузашт, зиёда аз 3 моҳ гузашт дар суди Сомонӣ аз қисми поёнӣ ва пеш аз ин Файзободам буд, дигар ҷоам буданд, ки онҳо ба онҳо такда. Оқибат омада ба суди шаҳрӣ расид, дида баромадани он, баъдтар надзор нишалба, баъд оқибат гардонданд онро бо раиси суд, чунки Верховный суд аз мо қабул накард. Имрӯз ҳамаи ҳаст далелҳо, мо ба Верховный суд рафта истодем ва месупорем. Ҳамашон то додгоҳи олӣ ҳоло рад карданд, рад карданд. Ва чаро муҳлаташро дароз карданд? Ба мо як ин ки муҳлат дароз кардан, ин ба фикрам тарс аст. Бинандагони арҷманд, шакли пурраи мусоҳиба бо Каромат Шарипов дар вебсайти Радиои Озодӣ cwozodi.org дастрас аст. Бо тамошои он шумо ба ҳамаи суолҳоятон, ки ба унвони Радиои Озодӣ дар робита ба қазияи Каромат Шарипов фиристода будед, метавонед посух бигиред. Сокинон аз минтақаҳои гуногуни Тоҷикистон мегӯянд, 2 ҳафта боз дар як шабонарӯз ҳамагӣ 7 соат барқ мегиранд. Мақомот ҷои доштани лимитро рад мекунанд, аммо реҷаи интиқоли барқ ба ёди сокинон лимити солҳои гузаштаро меорад. Тоҷикистон бинобар камбуди об дар обанбори нерӯгоҳҳояш дар фасли зимистон барқи кофӣ тавлид карда наметавонист ва бинобар ин дар интиқоли барқ ба минтақаҳо маҳдудият ҷорӣ мекард. Идомаи мавзӯъ дар гузориши ҳамкорам Каюмарси Ато. Дар маҳаллаи Чимтепа дар ҷануби шаҳри Душанбе беш аз як ҳафта боз сокинон дар як шабонарӯз 7 соат барқ мегиранд. Субҳи барвақт ва бегоҳӣ шустушӯ кардан имкон надорад, чун об аз тариқи насос ба хонаи онҳо меояд ва насос бошад бидуни барқ кор намекунад. Мактаб дар маҷлис буд, гуфтам дар ҳолати ҳамун ҳисоби симо, симо кӯҳнаанд, симои главный алишка эсиян, симоро ки соз кардан, боз свет бояд бишавад. Ҳозир бегонӣ метия, бояд шом, шомда қариб метия, бо соати 10:30, 11 мекуша. Бо бегон саҳари 8. Хаки мо ҳамин чизе ки свет набоша, об намешавад. Барои чӣ об намешавад? Глубини насоса. Мана водопровод ба об намешавад. Ҳамин чиз. Дига тоҷирон мегӯянд сокинони атрофи шаҳрро дар бораи қатъи интиқоли нерӯи барқ огоҳ накарданд. Аз ин рӯ тақрибан ҳама мағозаҳои хурд ва фурӯшгоҳҳо зиён диданд. Наомад свет, мо манъ кардем, дига қабул накардем чизора. Дар ширкати барқи тоҷик аз нав ҷорӣ шудани лимити барқро ба мисли солҳои пешин рад карданд. Солҳои қаблӣ сокинони Тоҷикистон дар як шабонарӯз ҳамагӣ якчанд соат барқ мегирифтанд ва маҷбур буданд манзили худро бо ҳар роҳе гарм кунанд. Шам мехариданд то хонаи худро андаке рӯшан кунанд. Танҳо соли гузашта кишвар мавсими тирамоҳу зимистонро бе маҳдудияти нерӯи барқ сипарӣ кард. Ҳоло барқи тоҷик исрор меварзад, ки бинобар идома доштани корҳои таъмир дар хатҳо интиқоли барқ ба манзили сокинон муназзам нест. Не, лимит нест, ба зудӣ ҳамааш ҳал мешавад. Сокинони атрофи Душанбе ба ин назаранд, ки мақомот аз гуфтани ҳақиқат сарпечӣ мекунанд ва ба қавли онҳо ҳанӯз ҳам камбуди барқ масъалаи мубрам аст. Ба ваъдаи масъулон ҳам, ки мегӯянд баъд аз чанд рӯз барқ бидуни маҳдудият таъмин мешавад, бовар надоранд. Воқеан агар корҳои таъмирӣ ҷараён дошта бошад, чаро шаб барқ хомӯш мешавад? Магар таъмир шабона ҳам давом мекунад? Шаҳрвандон бар инанд, ки дар кишвар боз ҳам нерӯи барқ намерасад, аммо ширкати барқи тоҷик намехоҳад дар ин робита лаб во кунад. Ба қавли коршиносон, аз моҳи ноябр нархи нерӯи барқ боло меравад, то ки вазъи молии барқи тоҷик беҳбуд ёбад. Шояд он замон таъмини барқ ҳам ба танзим дарояд. Дар ҳоле ки сокинони Тоҷикистон аз камбуди нерӯи барқ ва нархи гарони он, ки сар аз моҳи ноябр ба 20 дирам мерасад, шикоят мекунанд, то ба имрӯз мардуми Туркманистон барои барқу газ ва чанд маводи ниёзи аввал аслан пул намедоданд. Аммо акнун вазъ тағйир ёфт. Ҳукумати Туркманистон имтиёзҳои иҷтимоӣ аз ҷумла об, намак, газ ва барқи ройгонро барҳам медиҳад. Президент Қурбонгулӣ Бердимуҳаммадов қарори танзими таъмини сокинони Туркманистон бо обу намак, газ ва барқро имзо кард. Тибқи ин қарор, об, намак, газ ва барқ аз 1 январи соли 2019 барои сокинони Туркманистон пулакӣ хоҳад шуд. Вале вакилони парлумони Тоҷикистон ин қарори раисҷумҳурро бо кафкӯбӣ қабул карданд. Чаро Туркманистон якбора обу намак ва газу барқи ройгонро барои сокинонаш аз байн бурд ва оё ин ба маънои хатми социализми туркманӣ аст? Бо ин суол ба Брюс Панир, таҳлилгари масоили Осиёи Марказии Радиои Озодӣ муроҷиат кардем. Ман фикр мекунам, сабаби ин дар буҳрони иқтисодиву молӣ аст. Ҳукумати Туркманистон то ба ҳол ба аҳолӣ барқ, гази табиӣ ва обро ройгон медод. Аммо ҳоло ҳукумат қудрати маблағгузорӣ кардани инро надорад, бинобар ин онҳо инро қатъ карданд. Аммо барои ман аҷиб аст бубинам, вақте ки мардум пули обу барқро пардохт карда наметавонанд, ҳукумат чӣ хоҳад кард? Зеро вақте Туркманистон дастрасии мардумро ба обу барқ бинобар пардохт накардани пули он қатъ мекунад, сар задани мушкилиҳои ҷиддӣ дар ҷомеаи Туркманистон аз эҳтимол дур нест. Суоли дигари ман аз Брюс Панир дар мавриди муносиботи Тоҷикистону Туркманистон буд. Равобити ду кишвар таи моҳи ахир печида шуд ва равои мошинҳои боркашони Тоҷикистон тариқи қаламрави Туркманистон мушкил гашт. Чӣ омил ба андешаи шумо боиси сардии равобити ду ҷумҳурии дӯст шуд? Маъмулан муносибатҳои Тоҷикистону Туркманистон хеле хуб аст. Ҳар мушкиле ки дар равобити ду ҷониб сар мезанад, вобаста ба роҳи оҳан аст. Чанде пеш ҷониби Тоҷикистон андешаеро баён дошт, ки эҳтимол Ба онҳо роҳи оҳани Тоҷикистону Туркманистон, ки тариқи Афғонистон меравад, дар кор нест. Аммо ин вокуниши тунди Туркманистонро ба бор овард. Аммо то ин ҳам агар дар ёд дошта бошед, соли гузашта Тоҷикистон гуфта буд, шояд қатораҳояш, ки асосан муҳоҷирон истифода мекунанд, танҳо тариқи қаламрави Ӯзбекистон ба Русия раванд ва аз роҳи Туркманистон истифода накунад. Ин гуфта ҳам вокуниши Туркманистонро ба бор оварда буд, ки чаро қатораҳои Тоҷикистон бидуни роҳи оҳани Туркманистон мераванд. Фикр мекунам, танишҳо дар муносибати ду кишвар ба роҳи оҳан вобаста аст. Ташаккур аз Брюс Панир барои суҳбат. Ва зимнан, замоне ки ин барнома таҳия мешуд, хабар расид, ки Туркманистон ба мошинҳои боркашони Тоҷикистон, ки чанд ҳафта дар марзи ин кишвар дармонда буданд, иҷозаи убур додааст. Мо ҳар таҳаввулоти ин хабарро пайгирӣ дорем ва дар нашрҳои минбаъда шуморо бо тафсилоти дигари он ошно хоҳем кард. Дар Тоҷикистон таътили охири чорякҳоро ба хонандагони макотиби умумӣ бозгардониданд. Бо қарори ҳукумати Тоҷикистон, хонандагони мактаб дар анҷоми ҳар чоряк таътил хоҳанд дошт, аммо таҳсил аз ин ба баъд то 14 июн идома хоҳад кард. Таътилҳои маъмулии хонандагон 8 соли пеш дар авҷи буҳрони энержӣ ва мушкили таъмини гармӣ дар синфхонаҳо бо қарори Абдуҷаббор Раҳмонзода, собиқ вазири маориф, бекор шуда буданд. Бозгашти таътилҳоро муаллимону хонандагон чӣ гуна қабул карданд? Тафсилоти ин мавзӯъ дар гузориши ҳамкорам Барот Юсуфӣ. Салом, бачо! Бозгашт ба низоми таҳсил ва таътилҳо дар макотиби миёна ба чор мавсимро аксари устодон ва хонандагон дар мактабҳои таҳсилоти умумӣ истиқбол карданд. Ба қавли онҳо, пас аз ҳар 2 моҳи таҳсил як ҳафта ва ё 10 рӯз таътил кардан фишори равониро аз дӯши хонандагон, бахусус муҳассилини синфҳои поёнӣ, мебардорад. Вақте ки бачаҳо дар таътили зимистона метавонанд як моҳи дароз, як моҳи дароз он чизое ки мехонданд, ҳама ина фаромӯш мекарданд. Муаллим дар душвор буд. Вақте ки аз таътили якмоҳа меомаданд, мо муаллимо ба ё саволу ҷавоб мекардем, дар каллаи бача ягон чи мондагӣ нестай ва ё як моҳ дар ҳамин хона дам мегирифтанд, не китоб мехонданд, не ҳечи. Бар асоси қарори ҳукумати Тоҷикистон, чаҳоряки якум дар мактабҳои таҳсилоти умумӣ аз 1 сентябр то 31 октябр, чаҳоряки дуюм аз 11 ноябр то 31 декабр, чаҳоряки сеюм аз 11 январ то 20 март ва чаҳоряки чорум аз 1 апрел то 14 июн идома меёбад. Тибқи ин қарор, соли таҳсил 36 ҳафтаро дар бар хоҳад гирифт ва интиҳои таҳсил 14 июн хоҳад буд. Аммо тамдиди таҳсил то 14 июнро аксарият номутобиқ ба шароити Тоҷикистон унвон мекунанд. Ҳавои шаҳри Душанбе бениҳоят гарм мешуд, синфхонаҳо бисёр гарм мешуданд. Хонандагон, то ҳатто ман шоҳиди он як воқеа ҳастам, ки духтарҳо, дусе нафар дар рафти дарси ман беҳуш шуданд аз ҳавои гарм. Муҳассилине, ки дар гузашта бо низоми идомаи таҳсил то 25 май ва 7 июн ошно ҳастанд, тамдиди дарсҳо то 14 июнро дар шароити иқлими Тоҷикистон беманфиат медонанд. Дигар шаҳрҳо дар Европа, Россияда уже 25-умда тамом мекунанд, экзаменора уже тамом мекунанд 25-ум, 27-ум, максимум то 30-ума. А 14-ума климати моро медонед, ки беҳад мушкил аст, 40, 45 градус мешавад. То 14-ума и ҳама медонад, ки то 14-ума ҳеч ка намехонад, просто мераванд бо обратно хона. Пеш аз ҳамон қонун баровардан бояд мепурсиданд, дар кор аст, дар кор нест. Ҳамара, ба фикрам, ҳама мехе фикр мекунад ранги ман. Ин дар ҳолест, ки охири моҳи майи имсол беш аз 600 падару модар бо ирсоли як нома ба ҳукумати кишвар хостори баргардонидани занги охир ба 25 май шуда буданд. Онҳо аз тӯлонӣ будани соли таҳсил, ки бидуни истироҳат дар мавсими тирамоҳу баҳор ва дар гармои тобистон то 7 июн идома мекард, нигаронӣ карданд. 8 соли пеш дар авҷи буҳрони энержӣ ва мушкили таъмини гармӣ дар мактабҳо бо қарори вазири маорифи вақти Тоҷикистон Абдуҷаббор Раҳмонзода аз ҳисоби ихтисор шудани таътилҳои якҳафтаинаи тирамоҳӣ ва баҳорӣ муҳлати таътили зимистон то як моҳ тамдид шуда, моҳи январро фаро мегирифт. Дар як қарори дигари вазорат таҷлили занги охир ҳам манъ шуда, рӯзи охири дарс на 25 май, балки 7 июн таъин шуда буд. Ҳоло расидем ба поёни барномаи имрӯз. Худо ҳофиз.